Смертельная игра. Бозӣ бо марг. Примерно ҳамин хел ном монда мешавад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Як подставаи нав баромадагӣ ҳатман ба тамоми ронандаҳои территорияи Российской Федератсия расонед. Даже дар Тоҷикистон ҳам. Кӯдакотонам нигоҳ кунед, ронандаҳоам расонед, ман шумо дозӣ мерасонам. Як намуди бозӣ баромада ки кӯдако якум дар Беларусия шуда буди кор. Бози яка дар территорияи Российской Федератсия. Кӯдако бозӣ мекунанд, кадоме успед кунад ай пеши мошин бидавад. Чикали ки дар рӯи видео шумо дидесем бародаро. Ва дар ҳолате ки кӯдак ба ҷо шидагиай, мошин омадеста, мисол кӯдак авай мошин намебинад. Кӯдак бозӣ дорад. бозие ки вай специально бояд аз назди мошин бидава. Вақте вай медава, мошин мезана. Агар камера намешид, ози ронанда виноват бешид. Даже дар як хел ҳолатҳоро мешаванд ки ронандаҳоро подставит кунанд, тӯҳмат кунанд. Барои ҳамин беҳтарин мешавад ки шумо тамоми ронандаҳоро расонед. Якум мошуд видеорегистратор гирем бародаро. Ва дуюм дар даруни двор, дар магазино, дар ягон ҷое ки мисол одамрав астай, илтимос скоростро максимально поён кунем бародаро, чтобы максимально осторожно бошен ва вовремя тормоз карда битонед. Чунки рафту одамие агар ягон кӯдака занед, тон тасаввур кунед. Худо нишонатия я умр лечения кардану, лечение праву ва дигар ҳолатҳои. Подставай без обромадагии смертельная игра, яъне бозӣ бо марг. Кӯдакодам расонед ки ҳар чиро тамошо накунанд, ҳамин хел бозиёро накунанд бародаро. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.